дима бернацкий 26 сола замони туфулият аз волидайн маҳрум шудааст. модарашро афроди номаълум ба қатл расонданд. падарашро надидааст. аз хурдӣ дар парваришгоҳҳои ятимон тарбият гирифтааст то замони ба балоғат расидан. аммо ҳоло дар як утоқи кӯчаке бидуни шароите бо ду ятими дигар ба таври муваққат зиндагӣ дорад то фасли сармо пушти сар шавад ва дар кӯча намонанд. баъдан намедонад ба куҷо мераванд ва чӣ кор мекунанд. зеро дима тани танҳост, ҷои кор ва манзили зист надорад. неҷа нон мемонем дар ин коробка. ҷурамай хоҳай номаш играй. иҷа сашка хоҳай. инамиҷа хидм хоҳ. ҷугам ама дридагиай. ина курпамо набинед. зиндагиам хирафтесаемо. дар гӯшаи ин утоқи тангу сард ки ҳама асбоби рӯзгор бенизом ба ҳар канор афтодааст, дима як акси Владимир Ленин, асосгузори ҳукумати шӯравии собиқро ҳифз мекунад. ва мутмаинона мегӯяд ҳукумати шӯравӣ ва Владимир Ленин ятимпарвар буд. ленин ҳеҷ вақт намегуфт бра будуз ё одама бизан. ленин фақат гапои нағз мегуфт. кор кунед, хонед. оилатона пеш баред. дима шиноснома надорад ва ин мояи аслии мушкилоташ аст. дима борҳо бегуноҳ ба дасти мақомоти полис афтодааст ба хотире ки шиноснома надорад. чанд дафъа ӯро дар содир кардани кадом як ҷиноят гумонбар дониста ва баъдан озод карданд. мушкили чанд нафар ятими ҳамтояш низ шабеҳи ӯст ва дар аксари ҷиноятҳо дар маҳалли зисташон нахуст ангушти иттиҳом ба сӯи онҳо бардошта мешавад. дима мегӯяд мушкилоти аслии рӯзгораш пас аз расидан ба синни балоғат ва хатми литсеи интернати махсуси маъюбони вазорати меҳнат ва ҳифзи иҷтимоӣ ба маротиб бештар шудааст. нама пеши директор даже рафтум мактаб литсеи интернати махсуси маъюбон. рафтум пеши директора гуфтум муаллим, бояд шумо вақти моро сар медоден, бояд шумо кор хона пона обеспечить мекардем через давлати. мегам ма обязан нестум, ма бой нестум. ма гуфтум ма фарқ надорум, боин шумо бой набошем, бояд кори худтон мекардем. мора ранги саг сар доден, аку мо кӯча ба кӯча зиндагӣ кардистем. шумо фикр намекунем, мегум муаллим. муаллим мега ма фикр мекунем, ма дилам месӯзам, мегум бачаҳои шумо духтаротон ки дорем, зан оча ама ё хона доранд, гармида шиштестам, хурсандам, шикам серам, хушрӯ хоб дорам. шумо фикр накардем мо чӣ хел хоб мерем, зиндагӣ мо чӣ хел? мега фикр мекунам. аммо масъулони литсеи интернати махсуси маъюбон мегӯянд пас аз хатми мактаб онҳо дар баробари дима ва дигар ятимони хатм кардаи ин мактаб аз имконоти фароҳам истифода кардаанд. вақте ки дима ҳамин муассисаи моро хатм кард, мо бо раиси шаҳри Табошар ҳамсӯҳбат будем ва онҳоро ба омӯзгоҳи шаҳри Табошар дохил намудему. раиси шаҳри Табошар ба онҳо макони зист дод, вале ин бачаҳо онҷоро макони худ интихоб накарданду боз гурехта ба шаҳри Душанбе омаданд. онҳо мехоҳанд ки ба мо хонаи алоҳида диҳанду зиндагии онҳо алоҳида бошад. ин имкониятҳо ҳозир дар ҷумҳурии мо. пиров ҳамчунон гуфт ки бо дастури шаҳрдории Душанбе ба як гурӯҳ ятимони ба балоғат расида ва хатм кардаи литсеи махсуси маъюбон аз ҷумла дима бернацкий масъулини корхонаи кӯҳандиз хобгоҳ ва ҷои кор пешниҳод кардааст, аммо онҳо ин пешниҳодро рад карданд. ин дар ҳолест ки масъулияти ба ҷои кор ва манзил таъмин кардани теъдоди аз ятимони ба балоғат расида дар Тоҷикистон номушаххас боқӣ мемонад. ман гуфта медонам ки мо хонаи интернатҳои махсус дорем, хонаи интернатҳои маъюбон мегӯянд. дар ҳамин хонаи интернатҳо мо то ба балоғат расидан ваколат дорем ки онҳоро ба тарбия, яъне ин тарбия аз ҷониби давлат аст, фаро гирем. пас аз ба балоғат расидан масъалаи бо ҷои зист таъмин кардани онҳо ин ба ваколати вазорати меҳнат ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дохил намешавад. комиссияи ҳуқуқи атфоли шаҳри Душанбе мегӯяд феълан дар пойтахти Тоҷикистон бештар аз 1000 нафар атфоли ятим дар парваришгоҳу литсейҳо сабт шудааст ва тарбият мегиранд. ва дар тамоми кишвар 86 мактаб интернати шабонарӯзӣ фаъол аст ки дар ин макотиб атфоли ятим ва бепарастор тарбият мегиранд.
тибқи иттилои вазорати маориф дар тоҷикистон наздики 9000 нафар атфоли ятим сабт шудааст ва аммо манобеи ғайрирасмӣ ин арқомро ба маротиб зиёд мешумуранд.